дар пайравӣ ба ташаббусу иқдомҳои инсондӯстона ва хайрхоҳонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва талошу заҳматҳои пайвастаи раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, ҷамъияти дорои маслиҳаташ маҳдуди Олуча Авто иқдоми 10 рӯзи сафари ройгонро роҳандозӣ намуд. дар доираи татбиқи иқдоми хайриявӣ сокинони аз 70 сола болои пойтахт ва нафарони дорои имкониятҳои маҳдуди ҷисмонӣ имкон доранд аз хизматрасонии автомобилҳои сабукрави кироявии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Олуча Авто ки зери бренди Олуча такси мусофирбарӣ анҷом медиҳанд, тариқи ройгон бархурдор гарданд. ба воситаи радио, ба воситаи шабакаҳои иҷтимоӣ ба шаҳрвандон иқдом мо пешниҳод кардем. Шаҳрвандон айни ҳол занг зада истифода бурдастанд ба тари ройгон. ҳошим Ёрбобоев сокини пойтахт ва маъюби гурӯҳи дуюм аст. ӯ баъд аз эълон шудани хабари иқдоми хайриявӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ тавассути рақами 7000 ба маркази маълумоти ширкат занг зада мошин дархост намуд. автомобили кироявии Олуча такси назди манзили ҳошим омад ва ӯро ба беморхона бурд. 6 там хизматрасонӣ хеле хуб буд. Ба роҳат рафтам, омадам. ва соати рафтагимо тақрибан 2 километр буд. ҳам рафтед, ҳам оварданд? Ҳам рафтам, ҳам овардам. бори аввал дидам ки ширкат иқдом гирифтааст хизматрасонии ройгон кунад. сиёсати хиратмандонаи роҳбари давлат аст ки имрӯз сокинони Тоҷикистон дар фазои сулҳу осоишта умр ба сар бурда аз дастгириҳои давлату миллат ва ширкату соҳибкорон бархурдор мегарданд. дар ин замина хотиррасон мекунем ки иқдоми 10 рӯзи сафари ройгон барои ашхоси аз 70 сола боло ва дорои имкониятҳои маҳдуди ҷисмонӣ ки аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Олуча Авто роҳандозӣ гардидааст, то 2 май танҳо дар ҳудуди шаҳри Душанбе амал мекунад. иқдоми мазкур сафари ин қишри ҷомеаро дар 10 рӯзи тақвимӣ ройгон таъмин намуда дар умум ба тақвияти фаъолияти ширкат таъсири мусбӣ мерасонад.